бачаҳо, ассалому алайкум. имрӯз як мавзӯи ҷолиб дорем. нимфинале лигаи чемпионҳо. Арсенал бар зидди ПСЖ. ин бозӣ мебоист як рақобати сахт мешуд, лекин ба ҷои он ПСЖ нишон дод ки қавӣ аст. онҳо маркази майдонро пурра ба даст гирифтанд ва Арсенал ба чизе ҷавоб надод. аммо ҳамаи чиз ба ҳамин хотима намеёбад. боз як бозии нимфиналӣ дар пеш аст. Барселона бар зидди Интер. гап дар сари он аст ки ман доимо бозии дастҳои калонро дар канали телеграми худам нишон медиҳам. дирӯз мо як ҷо бозии Арсенал ПСЖро тамошо кардем. сифаташ аъло буд. лаҳзаҳои муҳимеро муҳокима кардем ва ҳиссиётро дар вақти зинда ифода намудем. имрӯз боз як шаби футболӣ. ин дафъа Барса бар зидди Интер. якҷо мебинем, суҳбат мекунем, паём менависем, ҳамааш бо ҳавои зинда ва футболи воқеӣ. агар ту ҳам намехоҳӣ танҳо бинӣ, балки мехоҳӣ дар муҳити футболбозону мухлисони зинда бошӣ, ба канали телеграми ман ҳамроҳ шав. ссилкаи он дар описаниеи ин видео гузошта шудааст. ҳоло бошад, биё бубинем дар Арсенал чӣ мушкилӣ пеш омад, чӣ тавр ПСЖ бозиро ба даст гирифт ва чаро ин шикаст барои дастаи Артета як огоҳии ҷиддӣ аст. аз шумо мисалвақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз он бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. акнун дар ягон ҷо ба азур шинед, мо бошем сар мекунем. бародарон, чӣ хеле ки гуфтем имрӯз бозии калон аст. Барселона бар зидди Интер. лекин ин на танҳо бозии оддӣ, балки бозии таърихист. чаро таърихӣ? чунки мо ҳама он бозии соли 2010-ро ёд дорем, вақте ки Интер бо Мауриньо лигаи чемпионҳоро гирифт. он вақт онҳо дар нимфинал Барселонаи Гвардиоларо бартараф карданд. ҳама ҳайрон шуда буданд, касе бовар намекард. Барса фаворит буд, вале Интер бурд кард. ҳозир 15 сол баъд ҳамин ду даста боз ба ҳам бархурд мекунанд, боз дар нимфинаи лигаи чемпионҳо. ва боз ҳама мегӯянд ки Интер имконияти кам дорад, мегӯянд ки Барса мегузарад. лекин оё дастаи Инзаги метавонад онҳоро ин дафъа ҳайрон кунад? оё Интер метавонад бозии аввалро дар меҳмонӣ бурда ба Барса дар соли 2025 аввалин бохташро дар хона диҳад? ман шахсан бовар надорам. аз ҳамин сабаб прогнози ман дар ин бозӣ ғалабаи Барса бо коэффициенти 1,65. шумо бошад интихоби худро метавонед дар 1x гузоред, зеро ин ширкат коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. ҳамчунин барои нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд, метавонанд дар аввалин пардохт то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. бозӣ кунед, аммо одат накунед. дар бозии аввалини полуфинали лигаи чемпионҳои уефа дастаи лондонии Арсенал бо ҳисоби минималӣ, вале дар довар аз Пари Сен-Жермен мағлуб шуд 0-1. шогирдони Микел Артета ба ин дидор дар ҳолати хуб ворид шуда буданд ва силсилаи 12 бозии бебохтро пушти сар доштанд. аммо аллакай дар дақиқаи чорум меҳмонон зарбаи хунук заданд. муаллифи ягонаи гол Осмон Дембеле шуд ки паси аниқу зебои Хвича Кварацхелияро бо гол табдил дод. гол дар аввали бозӣ равиши вохӯриро комилан тағйир дод. ПСЖ бар режими дифоъ гузашт, дар ҳоле ки Арсенал талош мекард ки роҳи баробарсозии ҳисобро ёбад. бо вуҷуди афзалияти территориалӣ ва хоҳиши ба даст овардани гол, лондониҳо натавонистанд муҳофизати парижиёро рахна кунанд. ҳамаи чиз ба бозии боварноки Ҷанлуиҷи Донарума такя мекард. дарвозабони итолиёвӣ бозии беҳтарини мавсимашро нишон дод ва 5 сейв анҷом дод. ин беҳтарин нишондиҳанда барои дарвозабони ПСЖ дар марҳилаи плей-оффи лигаи чемпионҳо аст ки дар он бозӣ гол қабул накарданд аз замони оғози сабти омор дар соли 2003. ин пирӯзӣ барои ПСЖ аввалин дар таърих бар зидди Арсенал буд. то ин дам дастҳо 5 маротиба бо ҳам рӯбарӯ шуда буданд ки 3 бор бозӣ бо мусовӣ анҷом ёфта, 2 бор Арсенал пирӯз шуда буд. ғалабаи махсусан хотирмон барои лондониҳо дар лигаи чемпионҳо тирамоҳи гузашта 2-0 ва дар соли 1994 дар нимфинали ҷоми барандагони кубоку 1-1 ва 1-0 буд. хай дӯстон, як чизро рост гӯям, бепарти маркази майдони Арсенал мисли бозори корвон буд. ҳар касе ки мехост ба осонӣ мегузашт. раис танҳо талош мекард, кор мекард, вале ба танҳоӣ ин боро кашида намешавад. эдегор ростӣ куҷо шуд? ҳеҷ ман ӯро дар ин бозӣ надидам. ҳис мекардӣ ки ӯ дар майдон нест. Мартинелли? ба фикрам вақти он расидааст ки ӯро фурӯшанд. то ҳоло чизе меарзад. дар чунин сатҳи бозӣ мисли дишаба ӯ комилан гум шуд. дишаб агар рост гӯем, дар Арсенал фақат 3 нафар бозӣ карданд: Сака, Скели ва Мерино. ҳамагӣ боқимондон мисли тамошобин буданд. ҳис намешуданд ки дар бозӣ иштирок доранд. ман намехоҳам пешгӯӣ кунам ки кӣ ба финал мебарояд, аммо агар танҳо ба оне ки дишаб дар майдон буд нигоҳ кунем, ин ду даста аз Замин
то осмон фарқ доранд. ПСЖ метавонист осон бо ҳисоби 3-0 ғалаба кунад ва ҳеҷ кас чизе намегуфт. бозии онҳо хеле тартибдода шуда буд. ҳар ҳамла бо мақсад, ҳар пас барои кушодани ҷой, барои идораи бозӣ. ҳимояам сахт буд. дида мешуд ки даста бисёр хуб тарбия ёфтааст. мураббӣ кори аъло кардааст. Энрике устод. ман намехоҳам Арсеналро пас занам. онҳо ба нимфинал сазоворам, вале дишаб агар рост гӯем фақат бо ҳисоби 0-1 мағлуб шуданд, лекин бозӣ комилан дар дасти ПСЖ буд. баъзан ҳамин гуна ҳисоб метавонад кӯмак кунад ки ҳатто бо бозии заифам пешравӣ, яъне ба финал бароӣ. ҳамаш одилона шуд. ПСЖ қавитар буд. агар мехост метавонист бештар ҳам занад. аз Арсенал на стратегия буд, на хатар. ҳайфи даста. дар охири бозиам ПСЖ метавонист боз 1-2 гол занад, вале Баркалия ва Рамуш имкониятҳоро барбод доданд. чунин ҳолатҳо бояд ҳатман бо гол табдил ёбанд. ба назар мерасад ки Арсенал бо Реал тамоми қувваташро сарф кард. дишаб бошад монанди дастаи бемавҷ баромад карданд. беҳаяҷон, беэҳсос. хеле ноумедкунанда. шона аст, лекин бо чунин муносибат намешавад. Энрике ҳақиқатан як мураббии сатҳи олӣ аст. дастае сохтааст ки рақибро зери фишор мемонад. ба бозингарони Арсенал ҳатто нафаскашӣ намегузоштанд. на Райс, на Мартинелли, на Эдегор, на ҳатто Сака ҳеҷ кадом намоён набуданд. мисле ки Арсенал баъди ғалаба ба Реал фикр кард ки кор тамом, лигаи чемпионҳо дар ҷайбашон аст. шояд аллакай ба финал бо Барса тайёр мешуданд, аммо фаромӯш карданд ки Реал ва Сити имсол ба худ монанд нестанд. ПСЖ бошад дастаи дигар аст. ин онҳоро бо чашми кам нигоҳ накунед ки шата мехӯред. агар бовар накунед, аз ливерпул пурсед. акнун бозии ҷавобии рӯзи 7 май дар Париж баргузор мешавад ва маъз Арсенал бояд ташаббусро ба даст гирад то ҳисобро баробар кунад. бохт дар майдони худ маънои онро дорад ки лондониҳо бояд ё дар вақти асосӣ пирӯз шаванд ё бозиро ба сценарияҳои хавфнок кашанд. хулоса равшан аст. ПСЖ бартарии муҳим ба даст овард, вале ҳамаи чиз ҳоло дар пеш аст. бо дар назардошти тавоноии ҳардуи клуб бозии ҷавобӣ хеле пуршиддат ва пешгӯинашаванда хоҳад шуд. аммо ҳоло тамоми шӯҳрат ба Париж меравад. онҳо коре карданд ки дар таърих ҳеҷ гоҳ муваффақ нашуда буданд, яъне Арсеналро шикаст доданд. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хайр бордорон дар паноҳи Аллоҳ.